ман якум мартиба омада бо ҳамин роҳбари ҳамин ҷа гап задам ва вай розӣ шуд ва ҳар рӯзи якшанбе меомадам бо онҳо суҳбат мекардам ва вақте онҳо маро диданд хушҳол мешуданд. خدي مهراب شوق ҳаваси зиёд дар ҳамин сартарошӣ дошт. омӯхтани сартарошӣ мо иқдом гирифтем ки дар таҳтили тобистона ӯро бо ҳамин касб омӯзонем. таълим ҷо 16 нафар аст ва ман 7-8 нафари онро сару ришашонро ба тартиб медаронам. бачаи созай, бачаи навазай, қобилдӯстдорай, шурӯъ метрошад, ай миям меравад. Магар да бад раён бо мерафтем. Парвардигор бачам умрат кад, роз кунад, баракат дуояд касбу кору Парвардигори карим умрат кад ва шув пайванд кунад Парвардигор хор амин нашуд. Аллоҳу акбар.